ассалому алейкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. истиқлолият барои ҳар як фарди тоҷикистони азиз дастоварди бузург, шараф ва номуси ватандорӣ ба ҳисоб меравад. ҳаминак зери ливои соҳибихтиёрӣ мардуми шарифи кишвар бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сӯи музаффариятҳои навбанав гомҳои устувор гузошта барои ҳифзи арзишҳои он ҳамеша даст ба коранд. бо дарки баланди шаҳрвандӣ ва иҷрои рисолат ҳар яки моро зарур аст бо шукргузорӣ аз ин неъмати бебаҳо зиндагӣ карда барои татбиқи ҳадафҳои кишвар ва гулгулшукуфии ин сарзамини биҳиштосо бетараф набошем. Наврӯз Сафаров гузориш медиҳад. истиқлолият арзишест ки ба ормони ҳазорсолаи миллати мо табдил ёфта буд ва гаштҳои таърихии солҳои 90 ин имкониятро барои миллати тамаддунофари тоҷикон фароҳам сохт. аммо имтиҳонҳои баъдина ҳам ҳазор санҷишҳои дигар пешорӯ овард ки қариб ин ормони миллиро ба коми нестӣ мекашид. вале фитрати волои азалӣ ки боло гирифту мардум пешвои худро ёфт, аз ин варта ҳам мо наҷот ёфтем ва расидан ба ваҳдати миллӣ истиқлолияти тоҷикистонро ҳифзу нигоҳ дошт. бо шарофати ин неъмати бузург имрӯз тоҷикистон на танҳо дар роҳи амалисозии ормонҳои миллӣ ба пеш гом ниҳода истодааст, балки ташаббускору пиёдасозандаи тадбирҳоест ки муҳимияти умумии башарӣ дорад. истиқлолият ба рамзи озодӣ, соҳибдавлатӣ ва ватандории мардуми мутамаддини тоҷик табдил ёфтааст. зери ливои мустақилияти миллӣ мардуми мо зери лаб шиёри тоҷикистон ба пеш ба сӯи ояндаи дурахшону аз ин ҳам бештар рушд ёфта раҳ сипоранд. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. ин дастоварди муқаддас барои халқи тоҷикистон, ватану ватандорӣ, давлатсозиву давлатдории мустақил, кору пайкориҳои пайгиронаи созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонда, меъёрҳои ҷомеаи шаҳрвандиро таҳким бахшед ва дар як вақт ҳаёти озодонаи ҳар фард ва олитарин дараҷаи бахту саодати воқеии миллатро таъмин намуд. истиқлолият рамзи барҷастаи пойдории давлат, бақои симои миллат, рамзи асолату ҳуввият, ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳибистиқлоли тоҷикистон мебошад. моро зарур аст ки ба қадри ин ҳама неъмат расему барои боз ҳам рушд ва пешрафти давлати азизамон Тоҷикистони соҳибистиқлол талош намоем. мавзӯи дигар. имрӯз ҷиҳати корбарии васеи ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ташкилотҳои қарзии молиявӣ навъҳои гуногуни хизматрасонии пардохтро пешниҳод намуданд. барои пур кардани суратҳисобҳои бонкӣ, кортҳои пардохтӣ ва ҳомёнҳои электронии муштариён аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявӣ ва агентҳои бонкии пардохтии онҳо дар маҷмӯъ зиёда аз 9000 терминали худкор дар кӯчаю хиёбонҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ насб карда шуданд. ҳамкорамон Дилшод Ҳакимзода мавзӯъро пайгирӣ намудааст. 28 декабри соли 2024 дар паём ба Маҷлиси Олӣ Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд ки то охири соли 2025 пардохтҳои ғайринақдӣ дар соҳаҳои буҷетӣ ва хизматрасониҳои давлатӣ пурра таъмин карда шаванд. имрӯз аҳолии кишвар имкон дорад бо истифода аз суратҳисобҳои бонкӣ, кортҳои пардохтаи бонкӣ, замиман барномаҳои мобилӣ, хизматрасониҳои интернетни файринг ва дигар воситаҳои пардохти ғайринақдӣ ки аз ҷониби низоми бонкӣ таъмин карда шудаанд, маблағи беш аз 500 намуди хизматрасонии давлатиро пардохт намоянд. аз ҷониби ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ ба хотири қабули пардохтҳои ғайринақдӣ ва дигар хизматрасониҳо ба мизоҷон ҳамёнҳои электронӣ пешниҳод карда шудааст. ҳамчунин барои қабули маблағи хизматрасонии давлатӣ намудҳои зиёди замимабарномаҳои мобилии ташкилотҳои қарзии молиявӣ мавриди истифода қарор дорад. роҳандозии кӯҳарамзи ягона имкон дод ки муштариён дар нуқтаҳои савдо ва хизматрасонӣ бо истифода аз ҳамёнҳои электронии дилхоҳ ташкилотҳои қарзии молиявӣ тариқи кӯҳарамзи ягона пардохти молу хизматрасонӣ аз ҷумла хизматрасониҳои давлатиро ба таври ғайринақдӣ бемамоният анҷом диҳанд. баҳри амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 23 июни соли 2023 таҳти рақами 586 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ дар корхона, таҷҳизотҳои қабул ва пардохтҳои хизматрасонӣ, посттерминалҳо ва дар шуъбаву бахшҳои корхона бошад,
QR рамзҳо насб карда шудааст ки ин раванди хизматрасонии ғайринақдиро амалӣ менамояд. бартарияти гузариш ба ҳисобарбаркунии ғайринақдӣ дар он аст ки ҳар як шахс метавонад дар дилхоҳ вақт тамоми пардохтҳо, ҳаққи пардохти хизматрасонии барқ, об, молу мулки ғайриманқул, тамоми намудҳои андозҳо, хизматрасонии тиббӣ, ҷарима ва суғуртаи ҳатмии давлатиро супорад. гузариш ба ҳисобарбаркунии ғайринақдӣ метавонад иҷрои тамоми кору хизматрасониҳоро дар соҳаҳои мухталиф сода ва осон намояд. пеш аз ҳама вақт ки аз ҳама қимат аст, дар заминаи роҳандозии ҳисобарбаркунии ғайринақдӣ сарфа шуда шаффофияти корбариро таъмин месозад. Дилшод Ҳакимзода, мақсади мақсад, ахбор. 582 миллион нафаре ки аз гуруснагӣ дар ҷаҳон азият мекашанд, тақрибан 29% онҳо дастрасии доимӣ ба ғизои солимро надоранд. Бинобар ин истифодаи оқилонаи замин омили муҳим дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати кишоварзӣ буда, ҳолати феълии ҷомеаи ҷаҳонӣ тибқи тақозо мекунад ки дар ин раванд таҷрибаҳои илмӣ бештар амалӣ гарданд. гузориши ҳамкоронамон. طبق پیشگویی تشکیلات عضوخواری و کشاورزی سازمان ملل متحد، سالهای اخیر بنابر تغییریابی اقلیم، خشکسالی و تاثیر آن بر ساحه کشاورزی، تامین اهالی جهان با مواد غذایی باز هم دشوارتر شده. استحصال محصولات کشاورزی نسبت به سالهای قبلی کم می‌گردد. در شرایط امروزه تمام کشاورزان و هر یک عائله باید با استفاده عاقلانه و ثمرناک زمین، از جمله زمین‌های نزد حولگی، در زمین‌های آبی حتما به راه ماندن کشت تکراری که منفعت و ثمرناکی این عمل سالهای اخیر در فراوانی بازار استعمالی روشن دیده می‌شود. دقت اولین درجه دهند. با مقصد تامین بازار استعمالی کشور در جمهوری قریب در همه شکل خوجگی داریم. در مساحت 860,000 هکتار کشت زراعت‌ها گذرانده می شود و از این حساب استحصال زراعت‌های غله‌دانگی هم در کشت اساسی هم در کشت تکراری حاصل فراوان رویانده شده. تامینات اهالی با محصولات آن تامین کرده میشن. اگر در سال 2024 در همه شکل خوجگی دار 1,828,000 تن غله‌دانه استحصال شده باشد، 567,000 تن آن از حساب کشت تکراری باشد. برای فراوانی محصولات و تامین اهالی با غذای باصفت در مملکت تمام شرایط و امکانیت‌ها موجودند. جمهوری تاجیکستان با اقلیم موافق و موقع جغرافی خوب، آب و زمین، گرمی زیادی آفتابیش برای به دست آوردن حاصل بلند مساعدت می‌کند. در شرایط خود حدود جمهوری تاجیکستان نه کمتر از 3-4 حاصل از زمین گرفته می‌توانیم که در اون زمینی که ما داریم می‌توانیم پمیدور کشت کنیم، می‌توانیم کارتوشکا کشت کنیم، می‌توانیم زراعت‌های لوبیادانگی کشت کنیم که از این حاصل دلخواه به دست بیاریم. و وقتی که ما طلبات‌های اگرتکنیکی رو برای اون زراعت‌ها در خانه رعایت کنیم و از اون میتوانیم که حاصل خیلی بلند به دست بیاریم و عائله خودمون رو پورگی تامین نماییم. مایه خوشنودی است که امروزها کشاورزان زمین را ثمرناک و عاقلانه استفاده نموده از آن در یک سال 3-4 مرتبه حاصل میگیرند که برای تامین امنیت عضوخواری مملکت نقش مهم دارد. خود تامین کنی اگر با گندم گیریم 0.6% تامین گردید، کارتوشکا 11%، سبزیجات 16.2%، محصولات پیاز 31% و دیگر محصولات، یعنی از 5 تا 20% یعنی زیاد گردید. یعنی نسبت به سالهای قبلی خود تامین کنی با محصولات وطنی بهتر گردیده است. استفاده عاقلانه زمین عامل مهم در سمت تامین اهالی با محصولات خوشصفت کشاورزی بوده. حالت فعلی جامعه جهانی تقاضا میکند که در این سمت تجربه‌های علمی بیشتر عملی گردند. در شرایط امروزه باید هر یک عائله مملکت هر قطعه از زمین کارم بخصوص زمین نزد حولگی را به منفعت استفاده برده در نوبت اول طلبات عائله خود را با محصولات کشاورزی و دیگر مواد خوراکه قانع ساخته به این وسیله در تطبیق یکی از هدفهای استراتژی دولت تامین امنیت عضوخواری کشور سهم گذارند. تاثیر عامل‌های بیرونه گرانی نرخ سوزشواری، نوری‌های معدنی و زیاد شدن شماره اهالی سال تا سال طلبات را با عضوقه بیشتر می‌گرداند. حالت کنونی جهان باشد تقاضا دارد که با وسیع کنی امکانیت‌ها افزایش استحصال مواد غذایی از حساب امکانیت‌های نوی طبیعی تامین کرده شود. برای تامین امنیت عضوخواری پیش از همه میدان کشت و حاصلناکی را زیاد نمودن لازم است.
дар ноҳияи рашт ситоди минтақавӣ ҷиҳати омодагӣ ба маъракаи киштукори баҳорӣ доир гардид. соли ҷорӣ тибқи дурнамо дар шаҳру ноҳияҳои минтақа танҳо кишти картошка наздики 9000 гектарро ташкил медиҳад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи рашт. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт ситоди минтақавӣ баргузор гардид ки ҳадафи асосии он вусъат бахшидани маъракаи киштукори баҳорӣ, бунёду барқарорсозии боғҳо, омодагии техникаи кишоварзӣ, пойгоҳу шабакаҳои обёрӣ, таъмини хоҷагиҳо бо тухми хусифати картошкаву ғалла, рушди соҳаи чорводорӣ, занбурпарварӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида ва дар ин замина зиёд намудани майдони кишту истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияҳои Лағш, Тоҷикобод, Рашт, Нуробод, Сангвор, Файзобод ва шаҳри Роғунро дар бар мегирифт. яке аз соҳаи асосӣ ва пешбарандаи иқтисодиёти ноҳияҳои минтақа кишоварзӣ ба шумор рафта, масъулони шаҳру ноҳияҳо вобаста ба имконату захираҳои мавҷуда ва амалӣ шудани нақшаву барномаҳои пешбинишуда ҳисобот доданд ки то кадом андоза соҳаи кишоварзӣ рӯ ба пешравӣ дорад. зеро соли ҷорӣ тибқи дурнамо дар шаҳру ноҳияҳо бо тағйирёби иқлим ва дигар омилҳо кишоварзон бояд аз роҳу усулҳои муосир истифода намоянд ки ба зиёдшавии истеҳсоли маҳсулот ноил гарданд. бештари масоҳати кишти зироати кишоварзиро дар ноҳияҳои минтақа асосан картошка ташкил медиҳад, зеро иқлиму шароити маҳал асосан барои парвариш ва афзоиши ҳосилнокӣ хеле ҳам мусоид мебошад. ин аст ки соли ҷорӣ дар партави дастур ва супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаву барномаҳои вазорати кишоварзӣ аҳли заҳмати хоҷагиҳо дар масоҳати 8800 гектар картошка кишт намоянд то бадин васила дар таъмини аҳолӣ ва бозорҳои кишварамон бо маҳсулоти хусифати истеҳсоли худӣ муваффақ гарданд. дар баромади намояндагони шаҳру ноҳияҳо қайд гардид ки барои боз ҳам вусъат бахшидани маъракаи киштукори баҳорӣ, афзоиши майдони картошка, ғалла ва бунёди боғҳои нав як қатор омилҳо мавҷуд аст ки бартараф кардани мушкилот аз дастгирии масъулини вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ вобастагӣ дорад. аз ҷумла таъмини хоҷагиҳои картошкакор бо техникаҳои тасмачарх, тухмиҳои хусифат, таъмиру барқарорсозии пойгоҳу шабакаҳои обёрӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида то андозае ба пешрафти соҳа таъсири худро мерасонад. дар ситоди минтақавӣ ба намояндагони шаҳру ноҳияҳои зикргардида тавсия дода шуд ки дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ баҳри иҷрои корҳои боқимонда тамоми сохторҳои дар маҳал буда ҷалб карда шаванд то дар партави нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дурнамои кишти зироатҳо, бунёду барқарорсозии боғҳо ва дигар корҳои ободонӣ дар муҳлати пешбинишуда анҷом дода шавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт. тадбирҳои ободонӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маром идома дорад. имрӯзҳо корҳои бунёдӣ дар парки технологии ноҳияи Роштқалъа ҷараён дошта, бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он сокинон бо кори доимӣ таъмин мегарданд. гузориши Моҳираи Тоир. дар заминаи эълон гардидани саноатикунонӣ бо суръати мамлакат аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдомоти наҷиб ҷиҳати бунёди корхонаҳои хурду миёна дар шаҳру ноҳияҳои вилоят рӯи кор омада, корҳои бунёдӣ дар ин самт идома доранд. ноҳияи Рошқалъа низ бо суръат инфрасохтори худро куллан дигар намуда, сохтмони як қатори иншоотҳои саноатӣ бо маром идома доранд. парки технологии ноҳияи Рошқалъа як иншооти муҳими саноатӣ ба ҳисоб рафта, сохтмони он дар ҷамоати деҳоти Мирсаид Миршакари ноҳия дар масоҳати 837 метри мураббаъ бо маром идома дорад. дар назар аст ки дар парки технологии мазкур 6 корхонаи саноатӣ аз қабили корхонаи коркарди макарон, истеҳсоли меваву сабзавот, корхонаи коркарди маҳсулоти типографӣ, коргоҳи шустушӯи қолинҳо, маҳсулоти қаннодӣ ва коркарди маҳсулоти бетонӣ сохта ба истифода дода шаванд. айни ҳол дар ин иншоот аллакай 30% корҳои сохтмонӣ ба сомон расонида шуда, дар вусъати корҳои ободонӣ
80 нафар сохмончиён саҳмгузорӣ мекунанд. Бояд тазаккур дод ки муассисони ин корхонаҳо шаҳрвандон ва соҳибкорони ноҳия буда дар баробари соҳибкорон иқдомот ва саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ дар сохмони ин бино назаррас аст. Бо ба кор андохтани ин корхонаҳои саноатӣ ба ҳисоби миёна беш аз 20 нафар коргар бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. дар ноҳияи Рӯшқала сохтмони парки технологӣ бо тавоноии 6 корхонаи саноатӣ сохтмонаш бо маром идома дорад. Бо боварии комил гуфта метавонем ки ба истифода дода шудани парк технологии мазкур дар ноҳия маҷмӯи маҳсулоти саноатӣ ҳанӯзам зиёдтар ва сифати хизматрасонӣ хубтару беҳтар мегардад. сохмончиён ният доранд ки дар муддати кӯтоҳтарин сохмони ин иншоотро бо иҷрои босифати корҳо ба охир расонда итминон меравад то ҷашни 28-солагии ваҳдати миллии корхонаҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шаванд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Рӯшқала, Ахбор. дар шаҳри Исфара бо мақсади таъмини аҳолӣ бо кори доимӣ ва фарогирифтани сокинони бешуғл ба касбомӯзӣ ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ доир карда шуд. дар ин иқдом ба корҷӯён 750 ҷойҳои кори холӣ пешниҳод гардида 10 нафар соҳиби роҳхат гардиданд. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Исфара ҷиҳати таъсис додани ҷойҳои нави корӣ ба ин васила баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум пайваста ярмаркаҳои ҷойҳои кории холӣ ва вазифаҳои озодро роҳандозӣ намуда ба корфармоёну корҷӯён имкониятҳои васеъи интихобро фароҳам месозад. дар ярмаркаи навбатӣ ки бо мақсади бо ҷои кор таъмин намудани хатмкунандагони донишгоҳ дар филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон доир гардид, барои бо ҷои кор таъмин шудан ба гирифтани машваратҳо зиёда аз 350 нафар шаҳрвандон иштирок намуданд. тавре зикр гардид, иқдоми мазкур соли сеюм аст ки амалӣ мегардад ва мақсад аз ташкили он нишон додани натиҷаи фаъолияти донишгоҳ робита бо корхонаву ташкилотҳо ва дар ин замина таъмин намудани коргоҳҳои шаҳр бо мутахассисони ҷавону соҳибкасб аз ҳисоби хатмкунандагони ин боргоҳи илм мебошад. филиали Донишгоҳи технологии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара имрӯзҳо аз рӯи 28 сам мутахассисони рақобатпазири бозори меҳнат омода намуда истодаем. аз фурсати муносиби ҳамин баргузории чорабинӣ имкон шуд донишҷоёни мо хаткунандагони филиали Донишгоҳи технологии шаҳри Исфара барои худ ҷойҳои кории худро дарёфт карданд. дар кори ярмарка корхонаyu ташкилотҳои соҳаҳои гуногун аз ҷумла сохтмону роҳсозӣ, маорифу тандурустӣ, фарҳанг, нақлиёт ва алоқа, хоҷагии манзилию коммуналӣ, саноат, бонкҳо иштирок намуда ҷойҳои кории холиро барои интихоби корҷӯён пешкаш намуданд. аксари зиёди корҷӯён ки дар раванди ярмарка ширкат варзиданд, бо роҳхат ба ҷои кори писандидаашон таъмин ва қисмати дигари корҷӯён ки ихтисос надоштанд ба касбомӯзӣ ҷалб карда шуданд. бояд зикр намуд ки дар ҷараёни ярмаркаи мазкур кормандони агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Исфара оид ба масъалаҳои бо кортаъминкунӣ, равнақи шуғли хонагӣ ва курсҳои кӯтоҳмуддат ҷалб намудани ҷавонон, рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ғайра байни иштирокчиёни чорабинӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ бурданд. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه فرخور کارهای تعمیر و نوسازی راههای اهمیتی محلی داشته وسعت دارد. در حدود جماعت دهات خراسان بنیاد راه نو آغاز گردید. گزارش انورشاه سیدعلی زاده. با استقبال جشن فرخنده و سیاسی ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه فرخار در برابر انجام دیگر کارهای آبادانی سازندگی همزمان تدبیرهای راهسازی مرامی تازه دارد. یادآور می‌گردیم که سال گذشته در ناحیه فرخار نزدیک 16 کیلومتر راههای محلی تعمیر و نوسازی گردیدند و حالا باشد کارهای ساختمانی در این سمت با مرام ادامه دارد. دستور و هدایت‌های سازنده پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت سهمگذاری در رشد اینفراستراکتور دهات در دایره استقبال از جشن‌های بزرگ ملی خاص 35 سالگی استقلال دولتی مرحله به مرحله زمینه مستحکم گذاشته ایستاده است. روندی به سابقه کارهای بنیادکاری و سازندگی در انشاءات گوناگون تعیینات جامعه شهرک و دهات ناحیه فرخار به شک ثابتگر این گفته‌ها میباشند. در کارهای ساختمانی راه حدود جامعه دهات خراسان تکنیک‌های ساحوی مؤسسه دولتی نگهداری راههای اتومبیلگری ناحیه سفربر گردیده ساختمانچیان به صفت کارها دقت اولین درجه روانه می‌نمایند، زیرا این راه ماشین‌گذار برای کل ساکنان جامعه دهات مذکور که
19875 нафар аҳолиро дар бар мегирад, хизмат мерасонад. ния дорем тибқи нақша дар ҷамоати Хуросон зиёда аз 20 километр роҳҳои маҳаллӣ доштаро асфалтпӯш кунем. боз ҳаста дар нақша ҷамоати дарқад, ҷамоати шаҳраки ноҳия ки маҷмӯан зиёда аз 30 километрро дар бар мегирад ки имсол ния дорем ки мунфарш намоем. کوشش میکنیم که تا جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای راهسازی را بیشتر نماییم. پیرو برنامه جماعت دیوتی خراسان نویای فرخار از دستور هدایت‌های رهبری دولت و حکومت مملکت اقدام پیشگرفته ساکنان و صاحبکاران و اشخاص سخاوتپیشه رو بلند گردیدند، زیرا رانندگان و پیاده‌گردان در فصل زمستان و بهار در نتیجه بارشات زیادی برف و باران در این مسیر با مشکلات دچار می‌شدند و اقدام راهاندازی گردیده را تشبثکاران محض بهره رفع چنین مشکلات پیش گرفتند. ساکنان متین اراده نویای فرخار با راهاندازی اقدام و تشبث‌های نکو و سازنده که به واسطه از هدایت‌های نیک رهبری عالی حکومت جمهوری تاجیکستان منشأ می‌گیرند، عزم دارند که پیوسته حصه چشم از خویش را گذارند و جشن فرخنده ملت را با دستاوردهای نظارت مهنتی استقبال نمایند. عین حال تنها در حدود جماعت دیوت خراسان ناحیه نزدیک 20 کیلومتر راه تخت و هموار گردیده در مرحله بعدی منفرش کرده می‌شود. انورشاه سیدعلیزاده، سعید حامدی شریف، ناحیه فرخار، اخبار. بیننده های گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. خیر، سلامت باشید.